салому алейкум бародарон. Хуб, чӣ мегӯед? Дирӯз чӣ бозиҳои ҷолиб дидем ҳам дар Ла Лига, ҳам дар чемпионати Англия. Ҳамаш пур аз ҳаяҷон буд. Ҳоло дар ҳамин ҷо, дар YouTube канал мо ҳамон бозиҳои асосӣ ва топро якҷо муҳокима мекунем. Боз дигар бозиҳо, ахбори футбол ва фикри шахсӣ маро метавонед дар канали Telegram бинед. Ссилка дар поёни видео ва дар комментария гузошта шудааст. Ва як чиз дигар дӯстон, дирӯз ҳама ин бозиҳоро мо якҷо тамошо кардем дар эфири ман дар Telegram бо сифати хуб бе ягон қатшавӣ. На танҳо тамошо кардем, балки ҳамон вақт муҳокима мекардем, фикрҳои мухталиф, шӯхӣ, баҳсҳо, ҳамааш зинда. Агар намехоҳед бозиҳои калон ва муҳими футболро аз даст диҳед, ба канал ворид шавед. Хеле ҷолиб мешавад. Хуб, агар тайёред, биёед оғоз кунем. Хуб дӯстон, Реал Мадрид боз имшаб натавонист ғалаба гирад. Дар меҳмонӣ бо Райо Великано бозӣ 0-0 тамом шуд. Ва ростӣ ин бозӣ бисёр суст ва хаста буд. Ҳоло мушкили асосӣ ҳамин аст. Тамоми ҳамлаи Реал фақат ба Винисиус ва Мбаппе вобаста шудааст. Агар бозии онҳо нагузарад, гӯё тамоми даста гум мешавад. Родриго ва Браҳим тамоман беидея буданд, на суръат доштанд, на хатар. Ҳамин вақт бозингарони ҷавоне ҳастанд, ки метавонанд чизе тағйир диҳанд, мисли Гонсало Гарсия ё Эндрик, вале Алонсо онҳоро тамоман ба майдон намебарорад. Ҳардуи онҳо дар захира чунон чуқур нишастанд, ки гӯё дар даста тамоман нестанд. Эндрик баъди ҷароҳат омода аст, вале ба ӯ вақти бозӣ намедиҳанд. Касе ки бо ман дар канали Telegram бозиро дида бошад, фаҳмид бозӣ ором, дилгиркунанда ва беҷон буд. Дар Испания, дар Мадрид гӯё ягон эҳсос набуд ва аз ҳама бад стандартҳо. Дар чунин лаҳзо вақте ки бозӣ пеш намеравад, даста бояд аз стандартҳо гол занад, вале Реал ҳатто ин корро карда наметавонад. Ман намефаҳмам чаро Алонсо Гонсало Гарсияро чунин нодида мегирад. Имшаб метавонист ӯро ҳадди аққал ба 15-20 дақиқа барора, шояд чизеро иваз мекард. Мо ҳама медонем, ки ӯ метавонад таъсир расонад, вале не, боз Родригоро мебарорад ва чӣ мешавад? Ҳеҷ чиз. Родриго гум шудааст, Винисиус хаста, Мбаппе ором, Беллингем ҳам суст. Ҳама гӯё аз ҷиҳати ҷисмонӣ хаста шуданд ва ин ҳоло ҳамаги моҳи ноябр аст. Агар бозӣ пеш наравад, ба майдон Гонсалоро барор бигзор, дар майдон биҷангад, дар ҳаво бозӣ кунад, мубориза барад, вале не, на бозӣ медиҳанд, на иҷозати рафтан ба иҷора. Ман росташро мегӯям, агар боз ду-се чунин бозӣ бошад, курсии Алонсо ба ҷиддӣ ларзиданро сар мекунад, чунки ин гуна бозиро тамошо кардан мумкин нест. Дар 5 бозии охир бо Райо, Реал фақат як бор ғалаба кардааст, 4 бозии дигар мусовӣ. Барои дастаи бузург ин шармандагӣ аст. Ва ёд кунед, вақте ки Барселона бо Райо мусовӣ кард, мухлисони Реал механдиданд. Ҳоло чӣ? Худи Реал ҳам натавонист ғолиб шавад. Ҳамин аст фарқ. Райо бошад дастаи миёна аст, вале хуб ва далер бозӣ мекунад. Ҳамеша зидди дастаҳои калон хуб бозӣ мекунад. Бо Барса, бо Реал, бо Атлетико. Онҳо наметарсанд. Аз ҳамин сабаб ман ҳамеша мегӯям, Ла Лига дигар лигаи заиф нест. Ҳар даста метавонад барои клуби калон мушкилӣ эҷод кунад. Аммо агар росташро бигӯям, мушкилӣ дар натиҷа нест, мушкилӣ дар Алонсо аст. Ӯ ҳоло нақшаи дуюм надорад. Дар ҳайати захиравӣ менишинад, мисли мухлис, на мисли мураббӣ. Танҳо тамошо мекунад ва асабӣ мешавад, вале чизеро иваз намекунад. Вақте мебинӣ, ки Мбаппе хаста аст, ивазаш кун. Барои чӣ метарсӣ? Натиҷаи Реал муҳимтар аз туби чилоӣ ё статистикаи ӯ аст. Родриго ҳам даромад ва фақат мегашту тамом. Дар дифоъ бетартибӣ, нақшаҳои ивазкунанда кор намекунанд, гӯё даста худ ба худ мушкилӣ месозад. Ман мухлиси Реал нестам бародаро, вале росташро мегӯям, мушкилӣ дида мешавад. Алонсо ҳамон хатоҳоро такрор мекунад ва бозиро ҳангоми ҷараён дигар карда наметавонад. Ёдоред замони Анчелоти чӣ тавр Реал бозиро мегардон ба нафи худ. Ҳамеша роҳ меёфт, ҳоло бошад холӣ ва хомӯш. Бале, ин мусовии аввалини Алонсо дар Ла Лига аст, вале шикаст аз Ливерпул ба ӯ ҳеҷ чиз наомӯхт. Мбаппе пурра хаста менамояд. Аз аввали мавсим то ҳоло бетанаффус бозӣ мекунад. Лекин чаро Алонсо ба ҳамон Гарсия имконият намедиҳад? ӯ бозингари фаъол аст, хуб фишор мекунад ва бо сар хуб мезанад. Чаро наметавонад шанс гирад? Баъди ин мусовӣ Барселона фосиларо то 3 имтиёз кам кард. Баъди 12 давр Реал бо 26 имтиёз дар ҷои сеюм аст, Атлетико бо 25 дар ҷои чорум. Ҳама чиз наздик аст, вале агар росташро бигӯям, ҳам Барса ва ҳам Реал мушкилӣ доранд, фақат ҳар кадом бо сабаби худ. Мадрид худашро гум кардааст, на аз сабаби рақибон, балки аз сабаби беустувории худ. Барса бошад зебо бозӣ мекунад, вале бенатиҷа. Як мухлис Барса хуб гуфт, мо зебо бозӣ мекунем, вале бефоида, ва ҳақ дорад. Пас аз онҳо Виллареал, Реал Бетис, Атлетик ҳама наздик омадаанд. Мавсим хеле ҷолиб мешавад. Ҳеҷ кас устувор нест ва агар Реал бедор нашавад, агар Алонсо аз нав фикр накунад, дар баҳор сухан дигар на дар бораи унвон, балки дар бораи наҷоти обрӯи
клуб меравад. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1X мебошад. ин ширкат чандин сар сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи лозима дар комментарии ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. хуб дӯстон, Манчестер Сити Ливерпулро комилан шикаст дод 3-0. аввали бозиро пурра дидам, баъд гоҳ-гоҳ назар кардам, вале фаҳмидан осон буд. Ливерпул ягон имконият надорад. аз дақиқаҳои аввал Сити пурра бозиро идора мекард, фишор меовард, ҳамлаи хатарнок эҷод мекард ва Ливерпул бошад пурра гум буд. ҳамла нест, прессинг нест, аз дифоъ ба ҳамла гузаштан намедонанд. ҳамаи чиз бо додаи пас ва аз даст додани тӯб тамом мешуд. аҷибаш ҳамин аст ки ҳамин дастаи Ливерпул чанд рӯз пеш Реал Мадридро 1-0 бурд ва хеле зебо бозӣ кард, вале бар зидди Сити комилан хомӯш. ман ростӣ намефаҳмам ки чӣ тавр як даста метавонад чунин фарқ кунад дар як ҳафта. бозии шармовар барои Ливерпул. агар аз бозингарон пурсем ки дар майдон чӣ кор мекарданд, ман бовар дорам 100% ки ҳеҷ яке ҷавоби равшан намедиҳад. Арне Слот ҳамон чизеро ки Клоп солҳо бо сабр ва кор сохта буд вайрон кард. барои чӣ? барои чӣ вайрон кард чизеро ки хуб кор мекард? Манчестер Сити бошад мисли дастаи калон ба майдон баромад. ҳамаи чиз ором, дақиқ ва бо нақша. ин ғалаба барои Пеп Гвардиола тӯҳфаи зебо шуд. ҳазорумин бозии ӯ ҳамчун мураббӣ ва бар зидди яке аз рақибони душвораш Ливерпул. ғалаба комилан сазовор буд. бале 3-0 каме баланд менамояд, вале аз рӯи бозӣ ҳамааш одилона. Сити боз ҳамон дастаи қавӣ шуд ки ҳар як рақибро шикаста метавонад. онҳо бо завқ боз мекунанд. ҳоло нигоҳ доштани тӯб барои онҳо на барои назорат аст, балки барои эҷоди лаҳзаҳо. агар пештар мегуфтанд то даме ки тӯб назди мо аст, ба мо гол намезананд. ҳоло фикрашон дигар шудааст. то даме ки тӯб назди мо аст, бозингарони мо ягон чиз эҷод мекунанд, ягон чиз месозанд. назорати камтар, хатар бештар, бозӣ шавқовартар. системаи дифоъ тавассути назорати тӯб боз баргашт. танҳо ҳоло Сити тӯбро бештар дар марказ нигоҳ медорад то контратакҳо нашавад ва ин кор мекунад. албатта бахтам нақш дошт. бекор шудани голи Ван Дейк ба нафи Сити шуд. агар Робертсон намебуд, он зарбаро Донарума гирифта наметавонист беинам. аммо ба ҳар ҳол Сити дар ҳамаи чиз беҳтар буд. ба омор нигаред, 7 ғалаба аз 8 бозии охир, танҳо як шикаст аз Астон Вилла бо ҳисоби 0-1. дар ин давра 18 гол задан ва ҳамагӣ 4 то хӯрдан. бозии навбатӣ бо Ньюкасл аст ва ман бовар дорам ки ҳамин Сити метавонад чемпион шавад. фосилаи 4 имтиёз аз Арсенал барои онҳо ягон мушкилӣ нест. аммо Ливерпул як фоҷиа аст. Арне Слот ростӣ худ намедонад чӣ мекунад. бозингаронро рушд дода наметавонад. система намесозад, ҳеҷ тактикаи равшан надоранд. мегӯянд ки ӯ ҷиани тенхаг аст ва шояд дурустам гӯянд. дар мавсими гузашта дастаи омодаи Клопро гирифт ва бо он қаҳрамон шуд. аммо ҳоло ки ҳамаи чизро бояд худ созад, ҳеҷ чиз намешавад. ӯ Эктекеро ки ягона ҳамлагари марказӣ аст аз ҳаят гирифт вақте ки даста 0-2 бояд бармегашт, вале Салоҳро гузошт, дар ҳоле ки Салоҳ дигар ҳамон нест. на давида метавонад, на пас дода метавонад, на зарба мезанад. бо ӯ даста мисли дастаи 10 нафара бозӣ мекунад. агар Слот бозам ба Салаҳ ин қадар бовар кунад ва ҳамеша ӯро ба ҳаят гузорад, даста ба поён меравад. бо чунин сабқи бозӣ ва беҷавоб мондан ягон натиҷаи хуб нест. шояд танҳо вақте ки Салоҳ ба ҷоми Африқо меравад, Ливерпул аз нав нафас мегирад. ба харидҳои тобистон нигаред, ду трансфери бузурги Премер-лига куҷоанд? куҷо рафтанд? Флориан Вирс дида намешавад. Исак дар захира беформа. дигарон ҳам ягон кор карда наметавонанд. ҳамин тавр дӯстон, ин танҳо шикаст нест. ин нишон медиҳад ки фарқ байни ин ду даста чӣ қадар калон аст. Сити система, тартиб, ақлу ҳисоб. Ливерпул эҳсос ки аллакай тамом шудааст. ва агар росташро бигӯям, солҳои охир вақте ки Сити ва Ливерпул дар қисми аввали мавсим бозӣ мекунанд, ҳамон бозӣ аксар вақт қаҳрамонро муайян мекунад. ҳар касе ки ғалаба кунад, чемпион мешавад ва эҳтимол ин сол ҳам ҳамин тавр мешавад. Манчестер Сити баргашт, Пеп баргашт ва акнун дигарон боз метарсанд. хуб бародарон, ҳамин аст пирӯзии ҳақиқии Барса. ниҳоят дар Балаидос ғалаба карданд. шумо фаҳмидед, дар ҳамин варзишгоҳ ҳатто дар солҳои қаҳрамониам Барселона наметавонист 3 имтиёз бигирад. ҳоло бошад бо ин ҳамаи ҷароҳатҳо ва мушкилиҳо бо бозингарони хаста ғалаба 4-2 бар Селта. ин нишон медиҳад ки дастаи Флик зинда аст ва пеш меравад. бисёриҳо интизор буданд ки Барса боз дар ҳамон дом меафтад, хати дифои баланд ва суръати тезтари Селта. вале Флик аз услуби худ даст накашид. ӯ гуфт: бале,
мо метавонем ҳамаи чизро тағйир диҳем, вале ман аз он мураббиёне нестам ки дар дифои паст менишинам ва 1-0 ғалаба мекунам. мо ҳамон футболро бозӣ мекунем ки дӯст медорем ва ҳамин тарҳам шуд бародарон. бале 2 маротиба хати офсайд вайрон шуд ва Селта аз ин истифода бурда гол зад, вале хатар пура худро сафед кард. ҳамаи чизро ки дар дифоъ гум шуд ҳамла баргардон. аз рӯи нишондиҳандаҳо яъне XG 2,70 бар зидди 0,50, аз рӯи зарбаҳо 14/4 ва ҳисоби 3-2 дар якум тайм. метавонистам бозам бештар гол занам, вале муҳим он аст ки онҳо имкониятҳо сохтанд ва бо услуби худ бозӣ карданд, на бо тасодуфӣ. дар қисми дуюм Барса мисли як дастаи ором ва бо боварӣ бозӣ кард. бештоб, беасаб, прессинг беҳтар шуд, пасҳо дақиқ шуданд, хатогиҳо кам шуданд. агар дар бозӣ бо Брюге каталониҳо саросима буданд, ин дафъа ором буданд, чун ҳис мекарданд ки бозӣ зери назорати онҳост. баъди танаффус Барса 7 зарба зад ва Селта ҳамагӣ 1 гарчанде ки Селта 41% вақт тӯбро нигоҳ дошт, вале чизе карда натавонист. дар охири бозӣ вақте каталониҳо дифоъро поёнтар гирифтанд, онҳо хеле хуб ва бо боварӣ дифоъ карданд. аммо муҳимтаринаш ки Левандовски. бубинед чӣ тавр баргашт. пас аз ҷароҳат ва танаффус бозингари палyak боз ҳамон девори пешина шуд. ҳоло ӯ формашро ёфт ва чӣ тавр хетрик. якумаш пеналти, дуюмаш паси зебо аз чуқур, сеюмаш зарбаи сар аз зарбаи кунҷӣ. ҳамааш бо таҷриба, беҳаяҷон, пуртоқатона. ӯ ба бозӣ дохил шуд, пура дохил шуд, дар прессинг кӯмак кард, дар дифоъ баргашт. ин аст он лёваи ҳақиқӣ ки мо мешиносем. дирӯз Барса ҳамон ҳамлагари сатҳи ҷаҳониро дошт ки ба ҳамаи чиз осонӣ дод. ҳамаи чиз дар пеш ҳал мешуд, чун Роберт ба ҳолати хуб баргашт. умедворем ҳамин версияи ороми лёва боз ҳам бештар дар ин мавсим мебарояд. Маркус Решфорд ҳам кори аъло кард, 2 ассист гирифт ва як паси дили калон ба Ламин Ямал дод. ва шумо дидед чӣ тавр Ламин Ямал бетӯб кор мекард. Давид фишор овард, ба бозӣ пура дохил шуд. ӯ бо дилу ҷон кор мекунад, тамошо карданаш ҳаловат буд. корти сурхи Френки де Йонг ба бозӣ таъсир нарасонд. ӯ хуб бозӣ кард ба ҷуз он лаҳзаи офсайд. барои ҳамин ман фикр намекунам ки ӯ бояд танқид шавад. дигарон ҳам хуб буданд, ҳатто бо 2 голи хӯрда. ва албатта Флик сазовори эҳтиром аст. дар чунин шароити душвор бо ин қадар ҷароҳатҳо ва камбудиҳо ӯ дастаашро зинда нигоҳ дошт. баъди бозӣ бо Элче ва Жирона ҳама гуфтанд хайр ғалаба кардан, ҳамин бас аст. вале бо Селта дигар буд. ин ғалаба на тасодуфӣ, балки кор карда шуда буд. Барса на танҳо ғалаба кард, балки бозиро идора намуд. ҳоло каталониҳо дар ҷои дуюм ҳастанд ва тавофут бо Реал ҳамагӣ 3 имтиёз аст. мавсим пур аз шавқ мешавад ва агар Левандовски ҳамин тавр идома диҳад ва Ямал бозам пеш равад, мо боз ҳамон Барсаи ҳақиқиро мебинем. ҳоло муҳимтар ин аст ки ҳеҷ кас дар танаффуси байнулмилалӣ ҷароҳат нагирад ва бо боварӣ метавон гуфт Барса бармегардад, оҳиста вале устувор. ба ҳамин тамом боридан ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунаш даро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.